ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марама сурат маълумот шавад, дар WhatsApp экранмода рӯй кунем, дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзои навор аз куҷо хона, замин, квартира рӯй кардан мо қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. Хоб дӯстон аз ҳастаи хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, аз территорияи шаҳри Ваҳдат, аз ноҳияи Рӯдакӣ, аз территорияи шаҳри Бухтар, ноҳияи Вахш, шаҳри Хуҷа, ноҳияи Хурӯсон, тарафҳои Фархор ва аз тарафҳои мақсад ки тарафҳои Данғара ва аз квартираҳои фурӯшӣ якхонага, духонага, сехонага аз территорияи Душанбе, Рӯдакӣ, Ваҳдат, Бухтар ва дигар тарафҳо. Нархҳо сар мешаванд аз 45, 55, 65 то нархҳои болора хона ҳаста. Обшим навори хуба хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе мошинбозор омад нархҳои арзон кати срочна. Ва курси имза бошад 132 сомону 80 дирҳам. Ҳамин хел курс амирӯз ҳамин хел шида дӯстони азиз. Хоб навора сар мекунем, пеши навора сар кунем, лайкура дӯстони азизанем ва мегзарем ба навори фурӯшӣ. Марҳамат рафтем. Мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки срочна бо нархи арзон. хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар лаби шоҳрои Душанбе Қурғон. Дӯстони азиз, яъне ки лаби шоҳрои Душанбе Бухтар, поёни корво мешавад дӯстони азиз, яъне ки пеши мошинбозор, кӯчаи Лолазор, канечкаи маршрути 41 дӯстони азиз. хоб шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ дохил мешавад дӯстони азиз, поёни корвон, хоб пеши мошинбозор, кӯчаи Лолазор, канечкаи маршрути 41, лаби шоҳрои Душанбе Бухтар, пеши мошинбозор, ҷойи хуб ва хонаҳо бо ремонтҳои замонавӣ, инам хеле стили фасон катӣ. хоб 1.5 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 3 хона кардагӣ ҳаст дӯстони азиз, ки обсветш ҳастай, баъд подвали 7 метра калон дорад дӯстони азиз. 3 дар хона дӯстони азиз, хонаҳо аз беру полни худ ремонт кардагӣ, дорнаш падабой тавера хитон падабой, яъне ки ба дилтон абоя хитон мезанед, чӣ хеле ки хунда мақбул бошад. хона падабой тавер обсвет дорад дӯстони азиз. Инчунин ҳуҷҷатҳои хона 100% ҳастай, кухни, баня, ҳуҷҷатхона ҳамаш ҳастай ва гирди хона полни худ маҳкам, наздики мактаб, магазин, медпункт ҳамаш наздик дӯстони азиз. ва инчунин даврӯзаи нав часпондагӣ. хона мега дастсрочна фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ ҳаст, боз муомилаи хуб дорад. даврӯза часпондагӣ дӯстони азиз, фақат абоиша ба дили хитон мезанед. магазин, мактаб, медпункт ҳама чиз дар наздикиш. якумаш рақамҳои вавилон дастаи ахира 60 кор мекунад, дуюмаш рақамҳои мегафон нашам 60 нашам кор нашдам WhatsApp дорад. марҳамат занг занед, муомилаи хуб дорад. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастаи дӯстон, ки инашам дар ҳамун бари аввали хона срочна бо нархи арзонтар. инашам ҳамун адрес дӯстони азиз, яъне ки ноҳияи Рӯдакӣ мешавад, поёни корвон дӯстони азиз, пеши мошинбозор, кӯчаи Лолазор, канечкаи маршрути 41 дӯстони азиз. инашам 1.5 сотиқ замин дорад ва яъне ки ду дар хона ҳастай, обсветш ҳастай, гирди хона полни худ маҳкам ҳастай, хона падабой тайёр, ҳуҷҷатҳои хона 100%, кухни, баня, ҳуҷҷатхона отдельна, гирди хона полни худ маҳкам, даврӯза часпондагӣ ҳастай, мақсад ки магазин, мактаб, медпункт ҳама чиз дар наздикиш. аз берун хона полни худ ремонти замонавӣ дар часпондагӣ ҳастай, фақат дуруша мақсад ки абой ба дил хитон мезанед. хона дуруш падабой тайёрина барашта, ҳуҷҷатхона баня, кухнямаш ҳастай. дастсрочна фурӯхта мешавад бо нархи 210 000 сомон ҳастай, инаш бо муомила дорад. хоб инашам рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp-шон ҳардушон кор мекунад, ҳардушта WhatsApp доранд. шахсоне ки мехарен омада хонаро аз пеш бинен, мақбултон шуд, бо ягон чи муомила мешавад. дӯстони азиз, ҳамаи чи дар наздикиш ҳастай. хона ҷои нағзда дӯстони азиз, лаби шоҳрои Душанбе Қурғон тепа, яъне ки бозори корвонда наздик мешавад, ноҳияи Рӯдакӣ дохил мешавад. марҳамат, дигар маълумотои пурра ва анӣ аз рақамҳои поёмда, фақат одамони харидор метавонед ки занг занед. марҳамат. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае, ки хонаи дошона ҳастае, проектҳои навкатӣ. хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фидавсӣ, маҳаллаи Пахтакор. дӯстони азиз, срочна фурӯшӣ. 2 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 4 хона кардагӣ ҳастае, ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, подвал ва санузел ҳама чиз дорад. 4 дар хонаи калон бо ремонтҳои замонавӣ, ки гирди хона полни худ маҳкамае, бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, обсветаш ҳастае. хона мега дастсрочна фурӯхта мешавад бо нархи 650 000 сомон ҳастае, боз муомила ва савдои хуб дорад. 650 савдо муомилаш дар назди хона. шахсоне ки ҳамин хонахар ҳастед, ям хеле проектҳо, хоб ина рақамҳои ҳисобшон ҳаст, рақамҳои тисел ва рақамҳои WhatsApp-шон, марҳамат занг занед, маълумоти пурраша гиред.
дӯстон азиз дӯстонам кадоме ки хонаи фурӯшӣ дорад квартира замин мошин ягон техникао компания хоҳем ки реклама кардан дар канали мо дар рақамҳои болуда ҳастад ватсап имейл телеграм пайваста чизе ки барои фурӯш бошад рой кунем мо фурӯшда рекламада мемонем. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастаи срочное қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар кӯчаи Красноморский наздики чораҳаи Файзобод дӯстони азиз. Духонага квартира ҳастае ки дар сеюм ошона қарор дорад 54 квадрати метр доми 9 ошона ҳастае ки бо об свет таъмин ҳастае ҳоҷатхона ошхона баня кухни термис ва ремонтҳои беҳтарин. дӯстони азиз доми 9 ошона будай квартираи ҳозираи мо дар сеюм ошона қарор дорад 54 квадрати метр. хона мегӯяд нав мегӯяд таъмир шудагӣ ҳастад дӯстони азиз. хоб ҷоша хай гуфтем. квартира мегӯяд дастрочно фурӯхта мешавад бо нархи 370 000 сомонӣ ки боз муомила ва савдои хуб дорад. хоб ин квартира тоқа алиши тоқа суми холӣ буда дӯстони азиз. алиш умуман намешавад мегӯяд беҳуда ба ин масъала нороҳат накунад. хоб кадоме ки мехарад сумакина марҳамат рақамо шуда тисел занг занем маълумоти пурраша дӯстони азиз худтон гирем. лайкотон назанем ва наваргон то охираш тамошо кунем. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастаи дӯстон срочное қарор дорад дар ноҳияи Фархур дар коммунизм шанбе бозорда. дӯстони азиз 8 сотиқ замин маслиҳат дорад ки хонахош бардоштагӣ ҳастаи не ки коробка ҳастаи сохтмонош нопурра. 8 сотиқ замин якдудар хона дорад хонааш бардоштагӣ ҳастаи болош нопӯшонда босми боло коробка ҳастаи срочно фурӯшӣ ҳастаи ноҳияи Фархур дӯстони азиз коммунизм болои шанбе бозор. ба мошин мега алиш мешав мега метавонед ки вария пешкаш кунед ва сумаки нархи ҳамин хона 100 000 сомонӣ ҳаст бо хай қатиқҷон муомила мега алиш ба мошина вария боша метавонед пешкаш кунед аз ноҳияи Фархур. рақамҳои ҳисобшон ҳаст мегафон шахсоне ки мехарем маромад занг мезанед. дӯстони азиз кадоме то ки дар навори мо агар хонаи маъқули замини маъқули квартира маъқул ки наёфта бошен дар комментария ҳастед ки аз куҷо ба шумо хона замин ё квартира дар кора ҳастаем нависед дар комментария мо пешкаш агар ёфтед пешкаш мекунем. шумо дасткитона фаромӯш накунед лайкҳоро занед ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастаи дӯстон срочное қарор дорад дар шаҳри Бухтар шаҳри Қурғон-Тепа дар пеши телевизиони Хатлон назди мактаб саддиқ дӯстоне ки тец мешавад бо худо маълумота мепурсем. хоб духонага квартира ҳастаи дӯстон ки дар 8 ошона қарор дорад ки доми 10 ошона ҳастаи 38 квадрати метр. духонага квартира дар 8 ошона қарор дорад доми 10 ошона ҳастаи 38 квадрати метр. идом мегӯяд лифтам дорад часпондагия. хоб дӯстони азиз ремонтҳои хуб лифтдор дом. хоб дар соат чизе ки мебинед ҳамааш бо чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад назди телевизиони Хатлон дар наздикии мактаб садиқ лаби роҳ наздик бо худтон ҳамаша мепурсен. нархи квартира 340 000 сомонӣ буда бо мақсад ки арзон ва муомила дар назди квартира мешавад. оиди квартира шахсоне ки мехоҳанд маълумот гиранд ягон саволу иловагӣ аниқтар кардан дар рақамҳои пӯямда мегафон ҳастаи 30 занг занед маълумоти пурраша гирем. тоқа суми холия мегӯяд дӯстони азиз алиш намешавад ва илтимос мега одамони харидор беҳуда мега нора накунед харидорро фақат. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ навбати мо дӯстон қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд дар ҷамоати ноҳияи Бобоҷон Ғафуров яъне ки ҷамоати сайҳун дар интернет дорад мақсад ки нав хонаҳо шудесае нав хонаҳоам хай одамо зиндагӣ дорам. хоб 6 сотиқ замин дӯстони азиз хонаҳош кардагия временка дорад об свет чакра медонам нархаш мегӯяд 50 000 сомонӣ аст дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров шаҳри Хуҷанд ҷамоати сайҳун. нархаш 50 000 сомон аст қатъи як хонаву бо падбала чоҳай чикандагӣ аст бо 6 сотиқи дига замин. рақамошон аст тисел 50 000 сомон аст муомила дошта шахсоне ки кадоме дар кор аст ҳамтарафо ин рақамошон маромад занг занед маълумоти пур аниқша худтон гирем. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ ҳастаи дӯстон ки срочное қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ поёни Гулбута пеши мактаб. 2 сотиқ замин маслиҳат дорад ки 4 хона кардагӣ ҳастае ки об свет дорад ремонтҳои замонавӣ калидор ошхона баня кухни падвал бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ ремонтҳош беҳтарин бадаҳад. иди хона маҳкам дастрочно фурӯхта мешавад бо нархи ҳамагӣ 700 000 сомонӣ аст бо муомила дорад. шахсоне ки оиди хона ягон маълумот мехоҳанд ягон саволу иловагӣ ин рақамошон аст мегафон занг занед маълумотҳои пурраша гирем. дар шаҳри Душанбе хоб поёни Гулбутатони азиз пеши мактаб
ҳамиқа маълумот аст. Тоқа суми хуле 700 савдо ва муомилаи хуби худ дорад. Маромад занг занед. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. замини хонаи фурӯшӣ аст дӯстон ки қарор дорад дар ноҳияи Хуросон тарафи Фахробода дарунтар 8 сотиқ замин аст дӯстони гирдванаш полини худ маҳкама временко фундаментош рехтагӣ аст. саи тарафи хона маҳкам дӯстони азиз фундаментош стойкош ҳамаш рехтагӣ тайёр аст. хоб нархаш мегӯяд 60,000 сомонӣ аст тарафи Фахробода. ина рақамошон аст мегафон 38 рақамҳое ки дастишон шахсоне ки дар кор бошанд маромад занг занед. хона хай нимкола кардагӣ аст камтар сохтмон амхалчиёш хоб 60 савдо занед бо сангпанг амачи овардагӣ ҳаст. давроза павроза маш битонош чиёш тайёр. шахсоне ки мехарем маълумоти аниқтар хоҳӣ нагирад рақамо пурда занг занед маълумоти пураша. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст қарор дорад дар шаҳри Вахш яъне ки дар ноҳияи Вахшда пушти кинотеатри Вахшда дӯстони азиз ҳамин райони штабда пушти кинотеатри Вахшда қарор дошта 4 сотиқ замин аст 3 дар хона кардагӣ бо ошхона ҳоҷатхона баня кухнӣ ва якчанд ҳам дарахтор рӯи ҳавлии буручатка чида гирдаш маҳкам ремонтҳои беҳтарин свет мега 24 соат мега ҳаст ва инчунин канализатсия мега дорад. дастрошна мегӯяд хона фурӯхта мешавад бо нархи 320,000 сомонӣ аст. нархи ҳамин хона бо муомила дорад 320 савдо муомилааш дар назди хона. рақамҳои тисели соҳибшина шахсоне ки мехарен ягон савол дорен ягон маълумотҳои иловагӣ маромад занг занед. дӯстони азиз нагуфта намона шахсоне ки хонаҳои фурӯшӣ дорен квартира замин мошин ягон техника ягон компания ягон маҳсулот хоҳем ки реклама кардам дар рақамҳои болобуда 2020 WhatsApp имо Telegram роикан реклама мекунем. лайка фаромӯш накунед дӯстони азиз занг ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ яъне ки шаҳри Душанбе ноҳияи Рӯдакӣ повороти фабрика. сехонага квартира аст ки дар 7 ошона қарор дорад доми 8 ошона аст ки 61 квадрати метр. хоб мақсад ки канечкаи маршрути 48 41 45 27 мегад мегзара соҳибшон. хоб квартира бо ремонтҳои замонаҳои тамин аст пеши мактаб коллеҷи тиббӣ ҳамаш наздики шуда дӯстони азиз. хоб ноҳияи Рӯдакӣ повороти фабрика дом 8 ошона аст дар 7-маш қарор дорад бо ремонтҳои замонаҳӣ шароитош хуб аст. дастрошна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 440,000 сомонӣ нархи хона бо нархи ҳамин квартира бо муомилаи хуб дорад. оиди квартира шумо ягон маълумот хоҳед ягон саволи иловагӣ боша барои аниқтар кардам дар рақамҳои поёмда занг занед. тоқа суми хӯла яъне ки муомила дорад маромад тамос гиред. мегзарем ба 12 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур назди бозори Ховарон мега дӯстон аз рӯи Калон 100 метр мега дуртар доми 5 ошона. духонага квартира аст ки дар дуюм ошона қарор дорад доми 5 ошона аст 40 квадрати метр. бо свет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухнӣ термисуни азиз ва ремонтҳои хуб дорад. об свет мега доимӣ ҳаст. нархи квартира 369,000 сомон аст боз муомила дорад. ин ҳамин дом аст доми 5 ошона аст дар дуюмаш қарор дорад. хоб 369,000 сомон нархи ҳамин квартира савдо муомилаш мега дар назди хона. ин рақамҳо ҳам WhatsApp дорад ҳамин рақамҳошон кор мекунад. шахсоне ки мехоҳед харидани ягон маълумоти иловагӣ хоҳед маромад занг занед. мегзарем ба 13 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон сирочинаи қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи дашти Бедии Калон. 4 сотиқ замин маслиҳат дорад ки 4 хона кардагӣ аст ки бо обсвет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни ва хонаи хали 2 ошона проектҳои баланд карда дӯстони азиз шаҳри Ваҳдат деҳаи дашти Бедии Калон. хоб дӯстони азиз ҳаммом дорад ошхона отделия аст хоб назди дарёи кофарниҳо дар мега ҷойгираи хона. хоб хай ҷош ҷои нағз мега бо ҳавои тоза хай хонаҳо десен нархаш мега 220,000 сомонӣ аст боз муомила ва савдои хуб дорад. 220 бо савдо дорад лаби дарё буда. оиди хона шумо ягон маълумот хоҳед ягон саволи иловагӣ боша барои аниқтари кардани худатон дар рақамҳои поёмда аст мегафон занг занед маълумотҳои пурраша гирем. касе ки хонаи фурӯшӣ дорад квартира замин мошин ягон техника ягон компания ягон маҳсул хоҳад ки реклама кардам дар рақамҳои болобуда аст 2020 WhatsApp суратоша қатъи маълумотошро бекунем мо реклама мекунем. ва касе ки дар навори мо агар хонаи маҳқулӣ наёфт
дар комментар нависед аз куҷо бобаи хона замин дар кунасе квартира мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. Ин буд навори имзои мо то видеои